ассалому алейкум дӯстони азиз, созе назин саломати хубай. ҳозири як нуқтаи савдоро тавсия метим. духтарако пояфзол аз 50 сомон сар мешава, беҳад хушруванд. марамат касе дар корай биёин бозори Корвон, тарафи пажарка, чорум даромадгоҳ, магазин рақами 14, ҳамин назди чорум даромадгоҳай. ворид ки гаштен мебинен ҳатман. духтарако ҳозир аввал 50 сомонаошона нишон метим. инами чин намуд ки тек мебинен 50 сомонай. бинен сабука ки хушру мана ҳамаи расветкош ҳастай, размеро ҳастай 50 сомонӣ. марамат рақамошона ма дар рӯи экран мемонам. доставка дар кор бошад нависен. хоҳен биёен ай пеш борошона бинен. ина 50 сомон. ана баъд лорикора бинен духтаро. ино 60 сомон ана. лорикошон 60 сомон. диден чанд та расветка, чанд модел доранд. 60 сомонӣ. марҳамат беҳад хушруча барои савдо мегирен. агар барои савдо гирифтед бо биёен бо муомила мекунанд катитон. мана хоҳен барои туҳфа, хоҳен барои хитон. хулас ва ё 60 сомон. инаи моделоям 60 сомона. мана ёшам 60 сомон. инаи фасоноям 60 сомонӣ. инами тараф ҳамаш кадомеша ки мегирен 60 сомон. шабинони азиз, ами пояфзолое ки ҳозир ма шуморо нишон додастам, ина чорум даромадгоҳ тарафи пажаркаяй. диден анамун нуқтаи савдо рақами 14. марамат метавонанд биёен ай пеш бо борошона бинен беҳтарин нархҳо кати пешниҳод шудагиай. духтарако ҳамаи ҳамино 60 сомонай. диден чихе интихоби бисёр кадомеша ки мегирен 60 сомон беҳтарин нарх. бо биёен ай пеш хитон бинен. ана баъд и тарафаш бошад 70 сомония. эра бинен чихе шлёпкачаҳои хушру мана кадомеша ки гирен аз ин тараф нархшон 70 сомонай. ино бори хитоянд духтарако. мана бори Ташкент нест, бори хитояй. марамат метавонен биёен бо хитон аз наздик бинен. моделако бисёра иҷада чанд фасонай. мана кадомеша мегирен 70 сомони тарафаш. ино чанд сман? анаи моделоям 70 сомонӣ. сабука ки хушру духтарако. нигоҳ кунед барои модаро вариантҳои беҳтарин. ана пешҳуёшам ҳаста. ёш чандай? 70 сомона. ин моделам 70 сомон. ана баъд басанушка, сезони басанушка омадаи духтарако. марамат 60 сомон. ина кадомеша гирен. ин тараф бошад ҳамаш 60 сомонӣ пешниҳод шудагиай. ана фасонои беҳад хушру. ин тарафа иноям 60 сомон. мана инаи шлёпкачаҳоро бинен духтаро 60 сомон. беҳад хушруча. усу чанд смеяд? ай тарафда бошад бо 100 сомона доранд. диден ина як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон, тарафи пажарка, чорум даромадгоҳ духтарако. мана магазин рақами 14. иҷада интихоб хеле зиёд доранд. қимат 200 сомоная. 200-250 сомон аст ҳама қимат. бештар борои арзон доранд духтаро. ина касоне ки бори арзон мепурсиден ҳатман анами нуқтаи савдо биёен бо айпеш хитон бинен борошона. ина ёра бинен чихе хушручаане. мана моделои беҳад фасонак. ана красовкиам доранд. чешки чизе ки хоҳен дар ин нуқтаи савдо меёбед. ё чанде? ана ин модело бошад 200 сомонӣ. мана чанд расветка дора 200 сомон. ин тараф 200 исмаш боша 100 сомон. макасимкои новинка духтарако 100 сомон. беҳад хушручан. сабукакай чанд расветка дора. нигоҳ кунен. бозори Корвон айҷа тарафи пажарка, чорум даромадгоҳ, 14 магазин назди ами чорум даромадгоҳ да қарор дорад. рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. доставка доранд. ина хоҳен нависен шуна доставкатон мекунанд. иҷада ами пояфзолошон аз 50 сомон сар мешавад. ира бинен чихе интихоб бисёрай. ана ҳамаи ҳамино бо нархҳои беҳад хуб пешниҳод шудагиай.